Бародарони хайрхоҳ, нафароне ки ин лаҳза ана ин видеои навбати маро тамошо кардесен, дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, танҳо 10 минут, 10 минут вақти худро дар кори хайр ҷудо кунед. Дӯстони азиз, имрӯз аввалин бор канали мо, Ютуб канали Раҳим Продакшн, барои 75 нафар ятим хайри аввалинша, иншааллоҳ, ки оғоз кард дар ҳар як ноҳия. Фикртонро дар комментария нависен. Касоне ки мехоҳед сарпараст шавед, дар комментария Инстаграми мо ҳаст, закрепить кардагия, бидроен, дӯстони азиз, бинависен, кори хайр дар шарик шавен. Илтимос, аввалин чизе ки мо барои шумо пешниҳод мекунам, анаме чизай тоҷик ҳама амира бина. Аз барои Алло 10 минут вақти худро ҷудо кунед, бидроенем. Хел канали мо Раҳим Продакшнда инем хел эфир рафтеса, инҷода главный да мебура. Ина видео диден. Касоне ки хел намефаҳма, инҷода ина видеода меҷиқем. Алҳамдулилло, ина хайрда меҷиқем, медорем. Ина 22 та лайк гирифтагия. Пагар расу соати 18:00 ба вақти Тоҷикистон, ба вақти Россия соати 16:00 видео ҳуй мешава. Ҳама касаи, мошоалло, мошоалло, ҳама каса биён. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омаден. Илтимос, лайка бизанена, баъд то охир ма барои шумо пешниҳод кунам. Ҳама аз барои Аллоҳ, дӯстони азиз, фикртона нависен. Кори мо нодуруст боша, бигӯен, ки кортон нодурустай, Раҳимҷон, ё дурустай. Дӯстони азиз, и ба дастгирии панҷ бародар, панҷ бародаре ки ба ҷон баробар, бародарони ғариб. Дӯстони азиз, ҳозир ман ба ҳар яке шумо пешниҳод мекунам, шумо худтон бинен, хулосатона бубурем. Мегӯям, ки алҳамдулилло, ки беҳтарин корай. Ҳозир як ҳама каса лайка бизанед. 57, 157 нафар, як минут тарк накунед, фақат бесен, нигоҳ кунед. Дӯстони азиз, аввалин бор мо 75 нафарра ташкил кардем и ба даҳан осонай. Дӯстони азиз, ятим, сайғира, кулан ҳамаро хирсанд кардем. Дар канали Раҳим Продакшн премьера мондагиай. Ана, дӯстони азиз, ҳозир ма барои шумо ишон метавам, шумо хулосатонро бубурорем, ки ҳамин кори кардаи мо оё дуруст буд ё нодуруст. Ана, аку мерем озина, иншааллоҳ, ки як минут. Алҳамдулилло, ҳама каса бидороен. Ина, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Модаршон мия, хабаргиришон мия. Иши модараш гузаштагӣ, иша падараш гузаштагӣ. Нигоҳ кунед, мошолло, мошолло, и ҳама бо дастгирии шумои бародаро. Мардуми тоҷик, якдигар дар иттифоқ шенед, дастгириро кунед. Иншаалло, мо ҳар як ноҳияда анами чиза дар назар гирифтем. Ина, дӯстони азиз, бояди пага бегаҳ мебурояд, ҳамаи мардуми тоҷикира бина. Дӯстони азиз, ҳама бидроен, як лайк, як комментария, иншаалло, ки савобиятш ба ҳар яки шумо мерасад. Дӯстони азиз, ина ира бинен, э данномшон бомбурон. Ана, дӯстони азиз, аки қиссара бо диққат гӯш мекунем. Алҳамдулилло, ма камтуша ба кадом хотир мондам, ки шумо бинена, бигӯем, ки кор ба дастгирии ҳар яки мо шумо. Дӯстони азиз, ба як ма тоқа, ман фақат сабабгор шидам, шумо ин кора кардем. Дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон. Фақат чӣ гуфтанем? Гуфтам, ки 10 минут вақти худро ҷудо кунед. Ай 10 минут зиёд гап намезанем. Дӯстони азиз, гапи бисёр дар кор нест, фақат амалӣ кардан дар кор. Тасмими ягонаи мо, дӯстони азиз, фикртонро дар комментария ҳатман нависед. Аз ин пас, аз ин лаҳза мо тасмим гирифтем, ки дар ҳар як ноҳия, дар мактаби интернат, сайғирахона, ҷои маъюбон, бепарастдорон ҳар ҳафтаи як барнома бигзаронем, бирем, дастгирӣ кунем. Чӣ кор мекунем? Авқотшон ташкил мекунем, нон, зиндагӣ, ҳамашон, арафти зиндагишон ба ҳар яки шумо огаҳ мекунем, вай қисса мекунем, ки чӣ хел зиндагӣ доранд. Дӯстони шумо, дӯстони азиз, фақат аз шумо чӣ мерава? Дастгирӣ. Нафароне ки мехоҳем дастгирӣ кунед, дӯстони азиз, дар комментарияи анами прямой эфир ссылкаи Инстаграм закрепить кардагиай, занг бизанед, саҳми худтонро бигзоред Инстаграмда. Мо ҳатман ба ҳар як суоли шумо ҷавоб мегардонем. Ҳамроҳи ё ман рафтам, гап задам. Дӯстони азиз, бениҳоят кина, ки ҳатто, валлоҳи қасам, нафареш ҳаст, ки падару модараша намедона кияй, намедона, намедона падару модараш кияй, намедона барои чӣ кӣ оварда дараҷа партофта. Лек мега, ки ман вақте ки буд кардам, ягон ҷо кор дуромадам ё хонданӣ биромадам, аввалин дараҷаи коре ки ман мекунам, ҷустуҷӯи падару модарам. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, ҳозир мо падару модар дорем, бояд ба қадраш бирасем. Ҳозир мо падару модар дорем, бояд дуоша гирем. Рӯзе инҳо моро тарк мекунанд, баъдан пушаймон мешавем. Дигар пушаймонӣ суд надорад, дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир ҳама аяк гиребон сар буброрем, бародарони тоҷик, мардуми тоҷик. Ба ҳамин хотир ман видеора прямой эфир дамондам, ки ҳама бинед, бинанд миллати тоҷик чӣ хел фарзандош ба номусанд, ба имонанд, дастгирӣ мекунанд. Дӯстони азиз, ман барои шумо пешниҳод мекунам, шумо ҳам бетараф набошед. Ина иншааллоҳ, ки хубии ин коре ки мо кардесем, ҳамаш подоши хуша дорай. Алҳамдулилло, ман бовари комил дорам, ҳама каса медорем, як дастгирии шумо пешравии кори ҳар яки мо шумо мешавад. Ҷавоби комментариҳои ҳар як кадомта мехонем. Ина дӯстони азиз, будроен, алҳамдулилло, ина бинен, ҳама каса 35та лайк гирифт канали Раҳим Продакшнда. Пагар аст соати 20:00 ба вақти Тоҷикистон ҳуй мешавад. Ина канали Раҳим Продакшнда подписаться наметавона бироен. Ана кнопкаи напоминать болоро меҷиқем. Рафтем ҷавоб саволи комментария хонӣ. Ҳама каса истен, дӯстони азиз, я лайкира бизанен. Рафтем ай якум, ай ақорат, ай гапи хуб, ай суханои нек. Салом, привет, салом, салом, ака, ва алейкум салом, алейкум, ва алейкум ассалом, салом, ва алейкум ассалом, салом, привет из Франция, ва алейкум ассалом, салом, ака, сози хуб, ака Раҳим мешава, раҳмат аз шумо пурсем. Дӯстони азиз, ягон нафарам боша тариқи суперчат донайса, беҳтарин мешава, иншааллоҳ. Салом, салом алейкум, Раҳимҷон, ва алейкум ассалом, алейкум, сози тенҷи, ду бора лайк ҷиқидум, гап нест, ака, ҳазор раҳмат, баха гисар, ҳазор раҳмат. Дӯстони азиз, салом алейкум, Раҳим додарҷон, ва алейкум ассалом, коррои ту дурустай, ҳазор раҳмат, Азизулло Бозоров, миннатдорем аз шумо, бо дастгирии шумо. Дӯстони азиз, чи просмотр видеота сумша хайр кун михудат. Дӯстони азиз, барои пул хайр кардан мегӯен, як чиз дигара ба самъи шумо мерасонам, ки аи пас дига блогерҳо пул кор кардан наметонанд. Тамом, Россия монетизатсиё рекламаҳоро кушт, рекламаҳоро кушт, дига доход бода нест. Дӯстони азиз, баъзе нафари нанависа, ки Хусрави 007 чем просмотри видео сумша хайр кун. Э, ба худо, ин қадар дилтон танга, ки хиёл мекунед мо миллионерем. Валло биллоҳ қасам, дар хона мешинам, хонаи ма дар треза шинем, қадари шикофай, ма то ҳозира дар квартира мешинам. Хиёл мекунед, ки Раҳим, валлоҳи қасам, дунёра хӯрда, ҳама чи дар таи даста, як просмотри мара дида наметонед. Ин қадар рӯ мерам, ма бензинпулӣ, мошинпулӣ сарф мекунем, ё дар назари шумо наметавонам. Пеш аи гапа задан як бор дар як семья як бор фикр ки ҳамин ма инем хел ранги мо одам. Ту кида хайр кардагӣ, кида хубид расидагӣ, ай ки ай ту ҳамин рӯза миннатдорай? Як бор хитами савол абтай оинада, баъд бигӯ, ки Раҳим, ту лаънат будай ё раҳмат будай. Баъзет хиёл мекунем, ман дар хонаи шоҳона зиндагӣ мекунам. Валлоҳи қасам, ҳозир ман ишон гуфтам, авҳоли маро мебинӣ, механдад, мегирӣ, ки авҳоли блогерҳои хела. Дӯстони азиз, зиқ нашен, монетизатсиё роликҳоро ҳамаро киштан. Дигар мо аз ютуб дига пул кор карда наметонем. 1 доллар, 2 долларе ки кор мекунам, расход монда намешавад. Ба худо, баъзе нафар ҳайрон мешавам, ки ин қадар меҳнат мекунем, ин қадар дастгирӣ мекунем, як хеле ранги шағол гап мезанем. Акай Раҳим, скорот 100%, ҳазор раҳмат. Салом, салом, акаҷон, шери нархти, ҳазор раҳмат, беҳтарин. Салом бошед, ки худованд қувватон та, ҳазор раҳмат. Акай, биёрен ба писарчаи акай Ибодулло ёрдам кунен. Акай, бренд ба писарчаи акай Ибодулло ёрдам кунен. Бачаи Ибодулло кияй? Беҳтарин, мошалло, падарта раҳмат. Акай Раҳим, номероят ай куҷо ёбем? Номерои ман ҳамин страничкам даст. Ака, салом алейкум, акай Абдуллоро монен каналтонда. Акай Абдуллоро иншааллоҳ мо барномаи навбатӣ съёмка дорем. Ҳамин рӯз хатиш ҳамроҳ суҳбат кардем, съёмкаи навбатиро мепартоем, ки мардум результати корро бинанд, иншааллоҳ. Дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ, ҳамаи каналҳо дастгирӣ кардесанд, мошоалло, беҳтаре. Билад, як хелет, ба худо, ҳайрон мешавам да. Саломат бошед, Раҳимбой, ба пеш, акаҷон Раҳим. Ассалому алайкум, салому алайкум, зинда бошед, Аллоҳ ба даргоҳаш худованд. Салому алайкум, салом, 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 салом. Чӣ дастгирӣ кунам, брат, чӣ дастгирӣ кунам? Ибодулло Тешаев, худованд нигаҳбонатон бошад. Номерои Рустами Азимира чӣ хеле ёбем? Раҳим, сози тенҷи, саломатиҳои хуба, алҳамдулиллоҳ. Ака, ютуб монетизатсияша хомӯш кард. Ассалому алайкум, салому алайкум, Рагиб, чӣ шид саломатиш? Ассалому алайкум, ва алайкум, бародар, салому алайкум. Э, мошоалло, рост, ака, салом, ака, гап нест, дар бартони маладӣ, раҳмат ба падару модари, худованд сабр киҳад. Салом, акаҷон Раҳим, ӯро гӯш накун, душмано, зиқ нашавем ба баъзе гапҳои Раҳим. Акаҷон, гапҳои ҳар хел беақлша ба гӯш. Ака Раҳим, не, бародарони азизи, хелайда аҳамият натен. Аями ҳисоб мардуми тоҷики мо дар ҳама ҷо азоб мекашанд. Не, гапи хуба гуфта наметонӣ, гапи бада наза. Охи, дӯстони азиз, ма ба худо қасам, валлоҳ биллоҳ қасам, Мара калити сечкара додам барои конкурс реклама кардан 50-60 ҳазор меган барои як рекламаи конкурс кардана. Ма дар канали исломием кори хайр кардесам, валлоҳи қасам изо мекашам ки ҳамура кунам ки ма дар кори хайрем. Ин номи мардуми мусалмон паст мешава, номи мардуми мусалмон паст мешава ки ба ин дасташ хайр кардеса, дар ӯ дасти дигараш қимора. Дӯстони азиз, дигар давлатҳо моро тамошо мекунанд, чӣ мегӯянд? Нигоҳ мекунанд, мегӯянд ҳам ай ислом як каса кӯмак мекунанд, ҳам кори ҳаром кардесанд, мисол қимор кардесанд. Дӯстони азиз, ба худо қасам ҳар як одам бояд навсия дар дунёш бикиша. Шумо ай шумо ма ҳеч нам, ба худо қасам ай просмотр, ай лайкҳои шумо ҳеч фоида нест. Фақат навора дигар нафаро бинад, сами хиша бигузорад, дастгирӣ кунад. Як кӯдак як брида гӯшт, як брида нон мехӯрад, савобиятш ба ҳамаи мо шумо мерасад. Нигоҳ кунед, 172 нафар дар ҳамин ҷои ман як кори хайра барои ҳар як шумо гуфтисам, 38 та лайк гирифтай. Ина дӯстони азиз, баъд мегӯянд ки Раҳим ту гандаи хелу хел. На, дӯстони азиз, аида инимҷа да будурен, ҳамаи дӯстотон да поделиться кунен. Инимҷа да ина поделиться-ра диден, инимира меҷиқи, ина поделиться имо WhatsApp ҳамаш мебурояд. Дӯстони азиз, аида будурен иним хел канал да ҳамира я лайки монед, дӯстотон да поделиться кунед. Чӣ кор мекунад, дӯстони азиз? Ҳамат ба худо миллати тоҷикен, ҳамат бародарони тоҷикен. Ин хел медуро, ина видеои Раҳим Продакшн, ина 38 та лайк гирифтагия ки представить кунед, 174 нафарем, дӯстони азиз, 176 нафар. Касоне ки медонед, та лайка биҷиқен, подписаться-ра биҷиқен, ина поделиться-ра диден, ҳамида меҷиқен, ина WhatsApp, имо, Одноклассник история мекунен. Ҳама каса, дӯстони азиз, ку рафтем, чанд кас дастгирӣ мекунанд. Ба худо бахшиш мепурсам, просто як хел вақт зиқ мешавам ки дар Тоҷикистони мо ҳамин хел баъзе нафарҳо ҳастанд ки пешравии моро намехоҳанд, пешравии Тоҷикистонро намехоҳанд, пешравии миллати тоҷика намехоҳанд. Як корое мекунанд ки ҳеҷ дар ақл рост намеяд. Дӯстони азиз, намо 200 нафар инҷода. Агар 200 нафар будорем дар ҳамин видео я лайки монем, комментария бинависем, 200 та лайк мешава. Ҳама да поделиться кунем, ҳамаи мардуми тоҷик мебина ки чӣ хел тоҷик тоҷика дастгирӣ кардеса, дигаро да дарси ибрат мешавад. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир дар ҳама ҷо бояд дастгирӣ кунем. Дӯстони азиз, алҳамдулилло дастгирӣ кунем, ҳамаш оқибаташ хуб мешавад. Ки баъзан вақт мардум дар ҳайрон мешавад ки як хелеш як суханое мегӯянд, дар ақл вообще рост намеяд, ки ҳамаш гузарандаи. Дӯстони азиз, ҳар як чиз саволи ҷавоби хича дорад. Иншааллоҳ ягон кор беподош намешавад. Лек бояд мардуми тоҷик мо ҳами баъзе нафаромон ай хубӣ кардан дар баъдимон бисёр мерасад. Ҳамин чизо дар кор нест, дӯстони азиз. Ина ссылкаи ами чиро ман закрепить мекунам ки чтобы ина ссылкаша партотум. Дӯстони азиз, ин ссылка да биҷихен, тамошо сразу медонед, лайк монда метавонед, бо мегарден чӣ миен эфир да бародаро. Ба ҳам хотир ана ҳозир мегзарем ба ҳар як суол ҷавобҳои шумо, дӯстони азиз, мехонем. Таваккалш ба худо, баъзе нафароша аҳамият наметем, камтар сахтам расида. Дӯстони азиз, мерем ба комментария хондан. Раҳимҷон, брат, братишка, худованд нигаҳбон боша, ба пеш. Ҳазор раҳмат, бародаро, аҳамият натем, кори беҳтарин кардеси. Акай Раҳим, Шерали Шонқатичи ва саҳнача накеси. Дӯстони азиз, ҳар як кадомаш дигар ба зиндагии худшон рафтагиам. Дӯстони азиз, ман системаи нави хидма гирифтам, кӯмак ба маъюбо, ба индивалидҳо. Дӯстони азиз, иншаалло ки беҳтарин кора бо ҳар кас ризқ рӯзиша меёбад. Аи пас дигар кори ман фақат дар ҳамин соҳае. Салом, созӣ бошӣ Раҳим, душманота восе накун. Раҳим, душманота восе накун. Гап нест, ака, ака, зинда бошӣ. Гапи ҳар одама пас гӯш накун. Ҳазор раҳмат, ака Раҳим, саломат бошӣ. Боши шернар. Ҳазор раҳмат, дӯстон, бародаро, аҳамият натен. Салом, додарҷон, аҳамият натен, иншаалло савобаш қатъи тай. Салом, ака, лайк мондум. Бале, дӯстони азиз, боз як замон шуда, дӯстони азиз, ки нагуфтам кунам, ҷанги Украина ва Россия монетизатсияи моро, роликоша ҳамаша киш. Дӯстони азиз, ҳамаша киш. Ҳамеша мо шукр мекунем ки муҳим каналҳомон ҳаст, дастгирӣ мешавад, дӯстони азиз. Лек хай ҳамин шумо, дӯстони азиз, дар мулки ғарибӣ барои як бурда нон рафтагием. Дӯстони азиз, ман ҳамин кор ма барои як бурда ноном кардесам ки дар хона 6-7 нафари дига мара интизора ки Раҳим кай яс меёра, я тайнон, ним тайнон меёра ки мо бихӯрем, сер кунем. Дӯстони азиз, фарқ чи ту дар уҷа барои семьята кор кардеси, ман инҷа барои семья ма. Худованд ризқи тура дар уҷа дода, худованд ризқи мара дар инҷа. Байни ризқи ма ту чӣ қадар андозае куҷо мехезӣ, як гапира мезане ки мардум да сахт мерасад. Дӯстони азиз, мисол ҳамин қадар нафар гапи хуб гуфтесанд, ҳама барои зиндагиша новобаста дар роҳи хубам бадан зиндагишонро пеш бурдесанд. Дӯстони азиз, муҳим ҳамия ки худованда бишносем, мо панҷ вақт намозмонро бихонем, зикри аллоҳро кунем, як коре кунем ки пага як кас дар як маърака як ҷо бина, бига ки Эй, раҳмат ба падарат барои беҳтарин кор. Ҳарчанд ки дарутам нага, дар пиштат мегӯянд, ки и ҳарома бине, чӣ хел кори фоҳиша мекуна ё чӣ хел кори ҳаром мекуна. Бо имрӯз хеста дар маъракаи мо омада шидаи, дӯстони азиз. Як бор, як бор инем хел бесен телефона, баъде ки эфири ма биромадан, бесен фикр кунед, ки ҳамин гапҳои Раҳим то чӣ андозара дурустай. Ба Худо қасам, ҳар кас ҳамин корро карда наметавонад. Шахсан ва Аллоҳи қасам, пеши инвалидҳои ма мерам, куншон иним қадари шикофай, почошон иним қадари бридагия, параи танашон нестай. Қатишон ман мешинам, ханда қатӣ сухан мекунам, зарраи дил ма дур намегирам, ки ҳамон одам беэҳсосиро ҳис накунад. Як хелат, ва Аллоҳи қасам, ҳамин видеои мара даромада тамошо карда наметонӣ, медрои, уже метарсӣ, тамошо карда наметонӣ. Бисёр нафарҳоро ба Худо ишон метам, мега наметонем, тоқат намекунем тамошо карда. Ҳамин видео тасаршавиша мебинем, лайка мемонем, меброем, тоқат намекунем. Дӯстони азиз, ман медонам, ки бисёр тоқат намекунед, дӯстони азиз, ҳамин видеоро тамошо кардан. Не ки ҳаст нафарҳое, ки дар анами азобанд, дар анами дардан, мефаҳманд. Фақат ин чиза вақт исбот мекунад, дӯстони азиз. Акай Раҳим, тӯи чилада зур гузарондин, ҳазор раҳмат. Раҳим, салому алайкум. Ва алайкум вассалом. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омаден, зиндаву сарбаланду саломат бошед. Салом, Раҳим. Ва алайкум вассалом. Дӯстони азиз, 190, 100 нафар, 190 нафар эфир дорем, дӯстони азиз. Тоқат дар Москва, Москва кушта монетизатсияра, не, дар Тоҷикистон, давлатҳои ҳамин Осиёдан ҳамора. Фақат як чиза, дӯстони азиз, баъди эфири ма биромадан, касоне ки мехоҳанд ҳамин кори хайр дар сами худшона бигузоранд, дар комментария ссылкаи Инстаграми мо закрепить кардагии Раҳим Продакшн, бидроен, дастгирӣ кунем, беҳтарин кор мешава. Ҳамаш бо дастгири якдигара, дӯстони азиз. Иншаалло, и дунё гузаранда. Дӯстони азиз, фикр кунед, ки шаб хоби мехезӣ, қишлоқ занг мезанӣ, мегӯям, фалон одам мурда, боварид намеяд, мегӯӣ, ки чӣ хел, охи ман ӯ рӯз видеоша тамошо кардам ё ӯ рӯз қатиш гап задам, имрӯз нест. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир умр дар ҳамин назди мардум, дар назди мардум инсон ба дараҷаи беқадр шидагия, ки падараш мебирад, бегаҳ диде, ки видео дар Ютуб партоф, ки падарам мурдай, и хеле гапа ё як суруди ғамангин мемонад, ё чӣ коро мекунад. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотири дунё дигар ҳеҷ када вафодор нестай. Ӯ марг маргҳои пешина нестай, ки вақте ки як кас мемурд дар хона, ҳамун соҳиби хона, мисол, 6 моҳ, 7 моҳ телевизор намемонд, телефон кор намекард, хонаашда музыка намемонд. Хай, бисёр чизое буд, ки намекард, дӯстони азиз, ки ҳамун рӯҳи ҳамун шод мона, назм мона, хоб равад, дӯстони азиз. Не ки ҳозир, не, дӯстони азиз, ҳозир мурдан мурдесай, падарша, модарша съёмка мекунам, агар дар ҳаққиш дуо кунед. Дӯстони азиз, замона и хел шидай. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, мегӯям, ку ман ҳаргиз аз бегонагон ҳаргиз ман нолам, ҳар он чизе ки бар ман кард, худӣ кард. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир мара хуб мекунед, ганда мекунед, шумо бародарои ман мекунед, обрӯи маро мевардоред, паст мекунед, шумо бародарои ман мекунед. Дӯстони азиз, ба ҳамин хотир бародар дар қабати бародар будан. Дар дунё ҳамаи чиза навш хубай, ҳамаи чиза, мошин, пул, сарват, ҳамаи чиза навш хубай, ба ҷуз як чиз, бародара, анаму бародари кӯҳнагиш хубай. Дӯстони азиз, ҳеҷ вақт ҳаётон набурорен. Ҳамаи чиза иваз кардем, бародари хуба ҳеҷ гоҳ иваз накунем. Навша нахоҳем, кӯҳнаш беҳтарин чиза ай моли навда. Дӯстони азиз, фақат иншоалло, ки дар ҳаққи якдигар дуогӯ мешавем. Баъд янами прямой эфири ма ҳама каса, дӯстони азиз, бародарони қадрдони ма, анами видеое, ки ман дар саграхонаи ноҳияи Фархор кардагиам, ҳама каса медорем, аз барои Аллоҳ я лайки, комментария дӯстода ҳама дар роҳӣ мекунем. Ман ҳатман ҳар як комментарияти шуморо посух мегардонам. Кадомед ки номери телефон, ягон чизи мара мехоҳӣ, дар комментария ҳамин барнома ҳаст. Додарҷон, ман ҳамеша дуогӯи ту ҳастам, молодец. И қудрата ҳар кас надорад, ҷои савоб ҳеҷ чиз гирифта наметавонад. Бале, бародар, ака, гап мезанӣ, мара ханда мегирад. Кошке шумо дар асл ҳамин хел бошен. Санавбар Асоева, ҳазор раҳмат, апаҷон, саломат бошен. Миннатдор аз шумо, Худованд шуморо нигаҳбон бошад. Додарҷон, ман ҳамеша дуогӯи ту ҳастам, молодец. И қудрата ҳаракат кун. Салом, акай Раҳим, барои чӣ аймара намехонӣ? Бародарон, бахшиш, бисёрша успеть намекунам. Фақат як чиз гуфтанем, ки гузаштада ҳар як кадоми мо кори хуб, бад кардем. Ҳеҷ вақт гузаштара кофтан дар кор нестай. Имрӯза бояд сохт, дӯстони азиз. Ба ҳамин хотир кори хайре кардем, дастгирии ҳар яке шумо лозима. Мо ягон камбудӣ гузашт, узри зиёд. Ҳама каса баъди эфир биромадан медроем Инстаграми Раҳим Продакшн, дар комментария янами барномаи хайр ба 75 нафар ятим ҳастай. Лайка мемонем, дастгирӣ мекунем. Худованд нигаҳбон ҳар як кадомитро. Ҳозир ма дар ҳамуҷо ждать мекунем, комментариҳои ҳар як кадомто посух метавам. Ягон суолҷавоб бошад, дар таги анамо 75 нафар хайр, яъне маюбон, видеое ки дар эфир мондагием, ҳамуда интизорм. Хайр, дӯстони азиз, рафтем. Ҳама каса лайка мемонем.